салом алейкум ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд танҳо сечкаҳои беҳтарин мебошад ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинаҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якка мошини фурӯшимои Мерседес Бензе бошад ки соли барори 6994, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка пайдашаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 42000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 270000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 002 22 37 31. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дая мошини фурӯшимои Мерседес Бензе бошад ки соли барори 6000, объёми мотор 2 сӯзишвориш бензин газ, коробка пайдашаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. элеган мотор 2 сиёҳи калушай рангаш бе сарапина, мотораш тоза 2 люкс дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 87000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 559000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 79 01 01. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сея мошини фурӯшимои Мерседес Бензе бошад ки соли барори 6996, объёми мотор 2 сӯзишвориш бензин, коробка пайдашаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. рошнофурӯшӣ, кондитсионер дорад, 4 электропакет, мотор 100%, коробка 100%. мошин бе камбудӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 52000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 334000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 885 55 28 18. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшимои Мерседес Бензе бошад ки соли барори 6994, объёми мотор 2 сӯзишвориш бензин, коробка пайдашаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мотор ди тоза, мошин бе камбудӣ, задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 40000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 257000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 25 03 25. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшимои Мерседес Бензе бошад ки соли барори 6996, объёми мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка пайдашаш механика дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 5 моҳ ҳуҷҷат дорад. мошин бе камбудӣ, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 41000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 263000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 22 50 40. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшимои Мерседес Бензе бошад ки соли барори 6998, объёми мотор 2 сӯзишвориш бензин газ, коробка пайдашаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола тонировка дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллон нав, дискош 1 класс, аккумулятор нав. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 63500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 408000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 906 88 00 80. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафта мошини фурӯшимои Мерседес Бензе бошад ки соли барори 6999, объёми мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка пайдашаш автомат дар ҳаминҷо соҳиби мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. харидори конкрени занг занед, алиш намешавад, классик. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 79500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 511000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 33 89 89. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳаштум мошини фурӯшимои Мерседес Бензе бошад ки соли барори 6996, объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ,
коробка пайдашаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Бамперо краска кардан дар кор. Тамом дига мошин ягон камбудӣ надорад, задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 35000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 225000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 918 85 37 38. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Наҳ мошини фурӯши Мерседес Бензе бошад ки соли барори 1996, объем мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка пайдашаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 баллон нав, ходовой нав, гази евро 4 дорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 45000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 289000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 920 28 63. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Даҳ мошини фурӯши Мерседес Бензе бошад ки соли барори 1998, объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин, коробка пайдашаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯшӣ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бе камбудӣ, задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкадагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 66000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 424000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 884 00 10 01. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши Мерседес Бензе бошад ки соли барори 1998, объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка пайдашаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка, ходовои 100%, баллоно нав, ҳуҷҷат 1 сола, кондитсионер ҳаст. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 62000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 398000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 500 00 04 61. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши Мерседес Бензе бошад ки соли барори 1994, объеми мотор ДВД сӯзишвориш дизел, коробка пайдашаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. дар 100 километр 6-7 литр мехӯрад. ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 30000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 193000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 14 97 97. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши Мерседес Бензе бошад ки соли барори 2000, объеми мотор д сӯзишвориш бензин газ, коробка пайдашаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор, коробка, ходовои 100%, мошин бе камбудӣ, задагӣ, пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 63000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 405000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 201 77 00 07. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши Мерседес Бензе бошад ки соли барори 1998, объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка пайдашаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкадагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 68000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 437000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 887 77 09 14. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши Мерседес Бензе бошад ки соли барори 2000, объеми мотор ДВ8 сӯзишвориш бензин газ, коробка пайдашаш автомат дар ҳамҷосоҳиби мошин гуфтааст. танировка 1 сола, мультилур кор мекунад, магнитофон пионер оригинал, кондитсионер кор мекунад, 4 диска, 4 баллон, нав, ходовои 100%. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 115000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 739000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 905 88 07 07. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 16 мошини фурӯши Мерседес Бензе бошад ки соли барори 1999, объеми мотор д сӯзишвориш бензин газ, коробка пайдашаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документош қатъи тимнӣ 10 моҳи дига срок дорад. мошин бе камбудӣ, задагӣ надорад.
қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 72000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 463000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 936 36 09 10. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.